تاجیکان آینه تاریخی ملت با تاجیکستان استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا تاجیکستان با برنامه‌های تشبس‌های بین‌المللی در سیارت دولت دوشنبه پیشروان خونه تشبسکار امید احتیاط تاجیکان و دنیا فتح فروغ صبح دانایی کتاب مقامات است. امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند هوشیار فصل سال باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردان کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд аз студияи марказии телевизиони тоҷикистон мустақиман маъзуратҳо мегардонем. дар студия бо шумо ҳамрази абдумаҷид ва савсан ғайрузода. 16 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо мақсади шиносоӣ бо фаъолияти кишоварзон истифодаи мақсадноки заминҳои корам ҷамъоварии беталафи ҳосил таъмини талаботи бозорҳои пойтахти кишвар бо маводи ғизоии хушсифати ватанӣ ва тақвияти иқтидори содиротӣ дар шаҳри турсунзода бо зидди корӣ анҷом доданд. 16 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо мақсади шиносоӣ бо фаъолияти кишоварзон истифодаи мақсадноки заминҳои корам ҷамъоварии беталафи ҳосил таъмини талаботи бозорҳои пойтахти кишвар бо маводи ғизоии хушсифати ватанӣ ва тақвияти иқтидори содиротӣ ба шаҳри турсунзода ташриф оварданд. нахуст сарвари давлат аз заминҳои шолӣ ки баъд аз ҷамъоварии ҳосили гандум дар кишти такрорӣ парвариш меёбад дидан намуданд. иттилоъ дода шуд ки имсол дар шаҳри турсунзода дар майдони 5200 гектар шолӣ киш карданд ки аз ин 4000 гектараш кишти такрорӣ мебошад. тавре аён гардид нашунамои шолӣ хуб буда ҳосилнокии интизорӣ аз ҳар гектари он 65 сентнерӣ мебошад. дар маҷмӯъ кишоварзони шаҳр мақсад доранд ки имсол зиёда аз 40000 тонна ҳосили хушсифати шолӣ ҷамъоварӣ карда дар баробари таъмини талаботи дохилӣ ҳамзамон содироти онро ба хориҷи кишвар низ ба роҳ монанд. дар идомаи боздид пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фаъолияти хоҷагӣ, деҳқонӣ, ангури сомон шинос гардиданд. иттилоъ дода шуд ки хоҷагии мазкур дорои 500 гектар тогзор буда дар он вобаста ба шароити созгори иқлим навъҳои гуногуни ангур ки бештар барои содирот ва истеҳсоли мавиз нигаронда шудааст парвариш ёфта ҳамасола аз он ҳосили фаровону хушсифат ҷамъоварӣ карда мешавад. имсол ҳосили ангур дар тогзори хоҷагӣ фаровон буда аҳли заҳмати он мақсад доранд ки зиёда аз 20000 тонна ҳосили аълосифати ангур ҷамъоварӣ карда дар баробари таъмини фаровонӣ дар бозори дохилӣ ҳамзамон 10000 тоннаи онро ба хориҷи кишвар содир намоянд. инам як беҳишти рӯи замин, инам меҳнати деҳқон кор ки кардӣ манам хеле ҳосилам ба даст меорад. ризқи рӯзии мардуми тоҷикистон хонаи ободи ҳар як оилае ки заҳмат мекашад. чанд республикаро ангур қатъиян мева қати таъмин мекунад обрӯи давлати тоҷико аз куҷо аз тоҷикистон. ин боиси ифтихор. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки майдони умумии тогзор дар шаҳри турсунзода 5300 гектар буда тогпарварон аз он соли 2024 зиёда аз 32000 тонна ангур ба хориҷи кишвар содир намуданд. бо назардошти ҳосили фаровон имсол тогпарварон мақсад доранд ки ҳаҷми содироти ангурро ба хориҷи кишвар ба 40000 тонна расонанд. хоҷагӣ мо 2008 сол бо ташаббус ва дастгириҳои пешвои миллат
президент جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تشکیل یافت. باغ ما از 500 گهتر عبارت است. در باغ ما زیاده از 10 نمود انگور پرورش شده ایستاده است. امسال حاصل خیلی خوب. حاضر اساسا باغ ما ده انگور حسینی سیاه، غلبه، شاهانه، انگور نوع پرزیدنتی و دیگر نوع پرورش شده ایستاده است. سالهای آخر ما یک چیز به حرکت کرده باغ وسیع کرده ایستادیم. انگورای از خارج آورده به اصول پیوند خط باغ را وسیع کرده ایستادیم. اساسا انگورای ما روسیه، قزاقستان، از امسال قرغیزستان و پاکستان صادرات شده ایستاده است. ضمن بازدید از میدان جواری مکه دون بر راهبر دولت محترم امامعلی رحمان از جمله اطلاع دادند که امسال بعد از جمع‌آوری حاصل زراعت گوناگون از کشتی اساسی در شهر ترسونزاده در میدان زیاده از 780 گکتر این زراعت کش شده است. نشونمای جواری مکه دون خوب بوده، کشاورزان از آن حاصل فراوان امیدوارند. در فراورد بازدید از شهر ترسونزاده سرور دولت محترم امامعلی رحمان به خواجگی دهقانی حاجی نعمت که اساساً به تاک پروری و نهال پروری مشغول است تشریف آوردند. ذکر گردید که خواجگی دارای 105 گکتر تاکزار بوده، در آن 6 نمود انگور پرورش می‌یابد. تاک پروران خواجگی باوری دارند که امسال زیاده از 5000 تانه انگور خوش صفت به دست می‌آورند. بعد دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان برای دهقانا به اساساً دستگیری محترم پیشوای ملت بسیار در سمت حاجگی دهقانی، سمت هم انگور پروریده دستگیری راهبری دولت به حد زیاد است. تمام دولت‌ها کشاده فقط کار کردن در کار، محصولات هوشرو نقص تیار کردن در کار، خریدار خودش میبیاد. چونکی محترم پیشوای ملت تمام جاده انگور تاجیکستان، انگور شهر ترسونزاده را بسیار معرفی کرده گیان و همین حساب همه میشناسند، تمام دولت میشناسند که اینجا انگور بسیار انگور نقص هست. ما فقط ما خوش صفت و همون انگور نقص تیار کنیم، خریدار خودشان میبیاد. خواجگی برای نگهداری 1200 تانه انگور سردخانه نیز دارد که برای ذخیره انگور و دیگر میوه و سبزوات و پیشنهاد به بازار در 4 فصل سال پیش بینی شده است. سرور دولت محترم امامعلی رحمان در این خواجگی همچنین شاهد آغاز موسم خشکسازی انگور برای استحصال مویز شدند. طور اطلاع داده شد تاک پروران شهر ترسونزاده طی سالهای اخیر این تجربه برای خودشان نو را خوب از خود نمودند. از جمله سال گذشته آنها 1500 تانه مویز به خارج کشور صادر کردند. همچنین اطلاع داده شد که از 4.5 کیلوگرم انگور 1 کیلوگرم مویز به دست می آید و فایده آن نسبت به فروش انگور تر و تازه قریب 1 برابر زیاد است. در مجموع از اطلاع رسمی برمی آید که کشاورزان شهر ترسونزاده در افزایش استحصال محصولات این ساحه تطبیق عملی برنامه رشد ساحه باغ و تاک‌پروری و سیتروس پروری در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2025-2029 و تامین امنیت غذایی کشور سهم نمایان دارند. آنها از جمله برای تامین فراوانی و ثبات بازار استعمالی در 4 فصل سال در میدان 77 گکتر گرمخانه‌های سبزوات پروری و برای نگهداری 28000 تانه میوه و سبزوات تر و تازه سردخانه‌ها بنیاد نمودند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان ضمن صحبت با راهبریت و کشاورزان شهر برای باز هم زیاد نمودن نشاندادهای استحصالی، پیشنهاد و پهن نمودن تجربه‌های پیشقدم دهقانان ترسونزاده در دیگر شهر و ناحیه‌های کشور، افزون نمودن قدرت صادراتی تاجیکستان، فراوان ذخیره نمودن آذوقه‌واری برای زمستان، پیش از همه برای احتیاجات پایتخت شهر دوشنبه با آنها دستور و هدایت‌ها دادند. تأکید گردید که با مقامات مسئول شهر دوشنبه برای تأمین فراوانی و ثبات در بازار استعمالی و ذخیره آذوقه‌واری برای همه فصل‌های سال همکاری با ثمر به راه مانده شود.
идомаи ахбор. дар шаҳри хуҷанд ҷаласаи навбатии гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти раёсати муовини сарвазири мамлакат Усмонали Усмонзода бо масъулину мутахассисони шабакаҳои барқии минтақаи Гулистон, Хуҷанд ва намояндагони мақомоти маҳаллӣ доир гардид. тафсилоти мавзӯъ дар гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешгирӣ аз насб ва истифодаи таҷҳизоти истеҳсолии криптоасъор, ғайримақсадноку ғайриқонунии истифодаи нерӯи барқ, паст кардани талафот ва ҷамъоварии пурраи маблағи барқи истифодашуда, гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти раёсати муовини сарвазири мамлакат, ҳайати корӣ аз прокуратураи генералӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, агентии назорати давлатии энергетикӣ, ширкати барқи тоҷик ва дигар вазорату кумитаҳо дохиланд, дар шаҳри Хуҷанд зимни баргузории ҷаласа вазъи иҷрои талаботи қонун дар самти энергетика, рафти корҳои пешгирӣ аз истифодаи ғайриқонунии барқ, ҳалли камбудиҳои ҷойдошта ва натиҷаи корҳои иҷрошуда аз тарафи филиали шабакаҳои тақсимоти барқи Гулистон ва Хуҷанд дар 7 моҳи соли равон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. дар ҷаласа масъулину мутахассисони шабакаҳои барқии минтақаи Гулистон ва Хуҷанд, раисони шаҳру ноҳияҳо, ҷамоати деҳот ва роҳбарони корхонаву ташкилот ширкат доштанд. зимни таҳлили вазъи соҳа, муовини сарвазири мамлакат Усмоналӣ Усмонзода таъкид дошт, ки бо ворид шудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, таъини ҷазо ба вайронкунандагони талаботи қонун аз ҷарима то чораи ба ҳабс гирифтан, новобаста аз зиёд шудани пардохти маблағи истифодаи барқ, коҳиш додани талафот дар фаъолияти шабакаҳои барқии Гулистон ва чанд шаҳру ноҳияҳо ҳанӯз ҳам норасоӣ ҷой дошта ислоҳи камбудиҳо заруранд. таъкид гардид, ки дар 7 моҳи соли равон тарафоти нерӯи барқ дар шаҳри Хуҷанд 6%, дар шаҳри Бӯстон низ коҳиш дода шуда, дар филиали ҷамъияти савомии кушодии шабакаҳои тақсимоти барқи Гулистон талафоти нерӯ 18.2%-ро ташкил дод, ки нисбати ҳамин давраи соли 2024 1.2% кам мебошад. вале талафоти нерӯ дар шабакаҳои барқии шаҳрҳои Кони Бодом, Истиқлол, Исфара, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Масчӯҳ аз меъёр зиёд арзёбӣ шуда, роҳбарон ва шахсони масъул ҷиҳати пешгирӣ аз қонуншиканӣ ва коҳиш додани талафот вазифадор карда шуданд. дар рафти таҳлили вазъи қонуншиканӣ, муовини прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт, дар самти истифодаи нодурусти барқ, хилофкорӣ, напардохтани ҳаққи истифодаи барқ аз ҷониби муштариён, корхонаҳои саноатӣ, изофанависии кормандони шабакаҳои фурӯши барқ, нозирони барқ дар шаҳру ноҳияҳо, таъсиррасонӣ ба кори ҳисобкунакҳои барқӣ, бе санад иваз намудани он ва дигар масъалаҳои мавҷуда ошкор шуда, нисбати шахсони ба чунин амал роҳ дода чораҳои қонунӣ андешида шуданд. ҳамчунин дар рафти таҳлили ошкорсозии истифодаи нодурусти барқ, изофанависӣ дар кори соҳаҳо, сардори агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид дошт, ки санҷиш корҳои назоратӣ дар 7 моҳи соли равон дар минтақаи Гулистон ва Хуҷанд, ки шаҳру ноҳияҳои Бӯстон, Хуҷанд, Гулистон, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Конибодом, Исфара, ноҳияи Ашт ва Масчӯҳро дар бар мегирад, 303 ҳолати истифодаи нодурусти барқ, беҳисобкунаки барқӣ, пардохт накардани маблағи барқ, изофанависӣ ошкор ва нисбати шахсони масъул чораҳои қонунӣ андешида шудааст. дар ҷаласа яке аз масъалаҳое ки ташвишовар арзёбӣ гардид, ин изофанависӣ дар муассисаҳо, корхонаҳое ки аз ҳисоби бюҷети давлатӣ маблағгузорӣ мешаванд мебошад. масалан, рафти ҷамъоварии маблағи истифодаи барқ дар зерсохторҳои агентии беҳдошти замин ва обёрӣ дар сатҳи паст қарор дошта, аз қарзи умумии сохтору идораҳои вилояти суғд 23% ва идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ рост меояд. санҷиш муайян намудааст, ки аз тарафи кормандони филиали шабакаҳои барқии Гулистон ва маблағи 565 000 сомонии маблағ дар фаъолияти идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров изофанависӣ шудааст. чунин камбудиҳо, изофанависӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳо низ ба қайд гирифта шуданд. дар ҷаласа аз тарафи гурӯҳи корӣ вобаста ба истифодаи самараноку сарфакоронии қувваи барқ, фактҳо, камбудиҳои ошкоршуда пурра мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуда, аз роҳбарону мутахассисони шабакаҳои тақсимоти барқи минтақаи Гулистон ва Хуҷанд, раисони шаҳру ноҳияҳо, ҷамоати деҳот ва шахсони масъул доир ба масъалаҳои баён гардида, ислоҳи саривақтии камбудиҳо қатъӣ талаб карда шуд, ки дар ин самт фаъолиятро тақвият бахшанд, то ба ин восита талафоти нерӯ кам, аз қонунвайронкуниҳо пешгирӣ ва таъмини шабонарӯзии аҳолӣ бо нерӯи барқ боз ҳам беҳтар ба роҳ монда шавад.
кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи суғ бобати пешгирии қонунвайронкуниҳо дар самти истифодаи нерӯи барқ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда танҳо давоми 6 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳолатҳои изофанависиро ба миқдори зиёда аз 12 миллион киловаттсоат муайян карда чораҷӯӣ намуданд. гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. طبق سیاست دولت در سمت نظارت استفاده عاقلانه نیروی برق، پیشگیری قانونشکنی ها و تحکیم نظام حساب برابرکنی در محور فعالیت کارمندان ریاستی اجنسی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه سود قرار داشته. آنها بابت ثمرناک استفاده نمودن نیروی برق و رسانیدن محتوای تغییر و علاوه ها به کودکس جنایتی و پیشگیری قانون ویرانکنی ها در سمت استفاده نیروی برق سلسله چاره‌بینی و تدبیرهای سودمند را راهاندازی می‌نمایند. زیرا در شرایط امروزه که افزایش طلبات به نیروی برق با نظر داشته عملی سازی هدفهای استراتژیکی مملکت به مشاهده می‌رسد، مسئله صرفه‌کارانه و عاقلانه استفاده بردن قوه برق اهمیت مهم کسب نموده است. از جانب متخصصان ریاست اجنسی نظارت دولتی انرژتیکی در منطقه سود ضمن گذرانیدن چاره‌بینی‌های نظارتی تنها در 7 ماه سپری شده 12 میلیون کیلووات ساعت زیاده نویسی با مبلغ 1 میلیون 900 هزار سومانی آشکار کرده شده. 197 عدد سندهای قاعده ویرانکنی، 840 عدد پروتکل‌های حقوق ویرانکنی با مبلغ 2251,973 سومانی با مبلغ 2 میلیون و 700 هزار سومانی ترتیب داده شد. در نتیجه به بودجه دولت 251,973 سومانی وارد کرده شد. از جمله هنگام معاینه حالت به حسابگیری نیروی برق در پایگاه‌های آبکشی قطعه آب تامین‌کنی و کانالیزاسیون شهر کانیبادام معین گردید که در مجموع دوام سال 2023 464,824 کیلووات ساعت انرژی برق اضافه نویسی شده است. هنگام تحلیل استفاده انرژی برق در قطعه آب تامین کنی و کانالیزاسیون شهر کانیبادام زیاده نویسی در سال 2023 آشکار نمودند که در سال 2023 به مقدار 464,824 کیلووات انرژی برق اضافه نویسند و چنانچه هنگام نادرست وارد نمودن نشانداد حسابکنی برقی به مقدار 55,200 کیلووات ساعت انرژی برق را نادرست وارد کرده شده به بودجه دولت ضرر مادی رسانیده شد. همه ضرر رسانیده شده از طرف مشتریان به بودجه دولت برقرار کرده. نسبت حقوق ویران کنندگان چاره‌های مأموری اندیشه شده، پروتکل‌های حقوق ویرانکنی ترتیب داده شد. اینچنین متخصصان اجنسی در اساس معاینه تکنیکی اوید به تکنیک بی‌خطری دستگاه‌های برقی، حالت‌های رعایت نشدن تکنیک بی‌خطری و دیگر کمبودی‌ها را آشکار نموده نسبت مسئولین خواجگی برق پروتکل‌های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب دادند. مثلا نبودن خط احاطوی و برقگردان‌ها نسبت کابل‌های رونده برخلاف قاعده‌های ساخت دستگاه‌های برقی در زیرساخت ترانسفورماتوری مؤسسه دولتی ریاست کمونالی جمعیت دهاتی نوگلیم موجود نبودن خط احاطوی نصب کابل‌ها در زیرساخت ترانسفورماتوری خواجگی دهقانی اگروایمپکس از جمله چنین قاعده ویرانکنی‌ها محسوب می‌یابند. همزمان کارمندان ریاست اجنسی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه سود با برابر شرح و توضیح محتوای تغییر و علاوه‌های وارد شده به کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان و کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان استفاده ثمرناک نیروی برق و پیشگیری قانون ویرانکنی‌ها در سمت استفاده نیروی برق اوید به مسئله‌های عملی سازی ثمرناک سیاست انرژتیکی جمهوری تاجیکستان، استفاده مقصدناک امکانات موجوده، تأمین پررأی اهالی با نیروی برق، کم کردن تلفات نیروی برق همروزه تدبیرهای سودمند را راه‌اندازی می‌نمایند. صابر ایوبی، سحبانی قربان، ولایت سود، اخبار. با مقصد معرفی بیشتری امکانیت‌های سیاحی تاجیکستان از جمله موضع‌های سیاحی ولایت مختار کوهستانی بدخشان جلب سرمایه و با این وسیله با شغل تامین نمودن ساکنان در ناحیه درواز تحت عنوان بدخشان دروازه طلایی تاجیکستان فورум بین‌المللی سیاحی برگزار گردید. اهل دین نورالله و بلال اسماعیل زاده گزارش می‌دهند.
дар ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон форуми байналмилалии сайёҳӣ таҳти унвони Бадахшон дарвозаи тиллоии Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар кори он муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ, роҳбарияти кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкатҳои сайёҳӣ, вазорату идораҳои ҷумҳурӣ, вилоятҳои Хатлону Суғ, шаҳри Душанбе, ҳамчунин намояндагони корпусҳои дипломатии муқими Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. иброз гардид, ки Тоҷикистон сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз ва кишвари меваҳои шаҳдбор буда, аз нигоҳи иқлим, боду ҳаво, манзараҳои табиат, кӯҳҳои осмонбӯс, пиряхҳои азим, обҳои шифобахш, кӯлҳо ва чашмаҳои оби мусаффо, ҳайвоноту наботот ва урфу анъанаҳои мардумӣ дар олам нотакрор ва макони беҳтарини сайру сайёҳат мебошад. рушди соҳаи сайёҳӣ дар шароити ҷаҳонишавӣ ва пешрафти иқтисод ва саноати кишварҳои олам бахши меҳварӣ ва калидии иқтисодиёти давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон унвон мешавад. дар ин равад тибқи омори созмони ҷаҳонии сайёҳӣ дар соли 2025 минтақаи осиёи марказӣ ва ҷанубу шарқии осиё бахусус давлатҳои атрофи роҳи абрешими қадим ба нуқтаи асосии сайру сайёҳат дар сатҳи байналмилалӣ табдил хоҳад гашт. Тоҷикистон ба унвони давлати мутамаддин ва дорои ёдгориҳои таърихӣ узви комилҳуқуқи созмони ҷаҳонии сайёҳӣ, созмони милали муттаҳид буда, ҳоло дар сархати давлатҳои амну ором, дорои имкониятҳои бузурги сайёҳӣ дар радабандиҳои харитаи сайёҳӣ ба шумор меравад. тавре аз таҳлилҳои оморӣ бармеояд, дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон рӯз аз рӯз афзоиш ёфта. танҳо дар соли 2024 ба ҷумҳурӣ зиёда аз 1 миллиону 400 нафар сайёҳи хориҷӣ аз 180 мамлакати дунё ворид гардидааст ва дар шашмоҳаи аввали соли 2025 бошад 862300 нафар сайёҳони хориҷӣ ташриф оварданд, ки ин нишон дод бори дигар аз амну осоишта будани Тоҷикистони хуршедӣ дар арсаи олам ва имкониятҳои муҳайёгарда дар самти соҳаи сайёҳӣ шаҳодат медиҳад. гуфта шуд, ки вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дорои мавзеъҳои зиёди сайёҳӣ буда сол то сол шароиту имконот барои ҷаҳонгардон муҳайё карда мешавад. айни замон дар вилоят 35 ширкати сайёҳӣ, 1 ассотсиатсияи экофарҳангӣ, 6 осоишгоҳ, 10 осорхона, 647 ёдгории таърихию фарҳангӣ, 10 боғҳои фарҳангию фароғатӣ ва барои қабули сайёҳон 115 меҳмонхона, 120 ҳомстед дар хизмати сайёҳони дохилию хориҷӣ қарор дорад. дар нимсолаи аввали соли 2025 бошад ба вилоят наздик ба 18 000 сайёҳ ворид шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 2 маротиба зиёд мебошад. ноҳияи Дарвоз як минтақаи сайёҳии вилоят ба ҳисоб рафта, бо обҳои шифобахш, чашмаҳои мусаффо ва кӯҳҳои сарбаафлоки худ сайёҳони хориҷию дохилиро ба худ мафтун кардааст. давоми 2 рӯз мешавад, ки мо аз амрико ҳамроҳи дӯстони худ ба Тоҷикистон омадаем. вақте ки мо ба Тоҷикистон ворид гардидем, аз меҳмоннавозии мардуми Тоҷикистон хушҳол шудем. мардуми тоҷик бисёр мардуми меҳмоннавоз ҳастанд. ростӣ, мо дар бораи имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон дар сайтҳои иҷтимоӣ огоҳӣ ёфтем ва ҳамроҳи дӯстон маслиҳат кардем ва гуфтем ба Тоҷикистон меравем. акнун мо дар Тоҷикистон ҳастем. мо аввал Душанбеи нозанинро тамошо кардем. бисёр шаҳри тоза ва роҳ пеш гирифтем ба сӯи боми ҷаҳон, Бадахшони шумо. дар роҳ ба дарвоз расидан мо аз шаҳри Кӯлоб низ дидан кардем. дар маҷмӯъ ватани шумо биҳиштеро мемонад, ки аз кишвари шумо хотираҳои зиёд мебарем. ин ҷо хеле олист. Таҷикистон ба пеш. айни замон дар ноҳияи Дарвоз 6 меҳмонхона, 3 осорхона, 3 ширкати сайёҳӣ фаъолият дорад, ки шабонарӯзӣ дар хизмати сайёҳон қарор доранд. гуфтан ба маврид аст, ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи сайёҳӣ ва ҷаҳонгардӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд ёфта, ҳузури сайёҳони хориҷиро дар қаламрави Тоҷикистон бештар намудааст. бо мақсади муаррифии имконият ва таъсиси хатсайрҳои нави сайёҳӣ, намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ ва блогерони машҳури ҷумҳурии исломии Покистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. ин ҳайат, ки аз 15 нафар иборат аст, то 21 августи соли равон аз минтақаҳои сайёҳӣ ва таърихию фарҳангии Тоҷикистон боздид менамоянд. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон.
дӯстии тоҷикистон ва покистон пояндаю ҷовидон бод. таҳти ҳамин шиор сайёҳон ва блогерони машҳури ҷумҳурии исломии покистон вориди ҷумҳурии тоҷикистон шуданд. дар гузаргоҳи сарҳадии фотиҳиободи ноҳияи масчоҳ сайёҳон ва блогерони покистониро масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. сафари ин ҳайати 15 нафара ки тариқи хати сайри покистон, афғонистон, ӯзбекистон асосан ба воситаи мототсикл амалӣ гардид, дар ҷумҳурии тоҷикистон то 21 августи соли равон идома меёбад. ҳадаф муаррифии имкониятҳои сайёҳии минтақа, таъсиси хати сайрҳои нави сайёҳӣ ва ба роҳ мондани ҳамкорӣ бо ширкатҳои туристии ҷумҳурии тоҷикистон арзёбӣ мешавад. Tojikiston! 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 беш аз 5000 километр масофаест ки блогерон ва гурӯҳи сайёҳон аз ҷумҳурии исломии покистон дар ҳудуди 4 кишвар покистон, афғонистон, ӯзбекистон ва тоҷикистон савори мототсикл тай мекунанд. дар масири масчоҳ хуҷанд ба мавҷудияти роҳҳои обод, инфраструктури муносиб барои қабули ҷаҳонгардон ва хосатан меҳмоннавозии гарму самимии мардум таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. This is Central Asia tour. мо 31 июли соли равон сафари худро оғоз кардем. аз покистон ба афғонистон, аз он ҷо ба ӯзбекистон ва имрӯз бошад ба тоҷикистон расидем. мо давоми ин рӯзҳо сафари худро бо мототсикл давом додем. моро дар сарҳади тоҷикистон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. тоҷикистон кишвари ободу пешрафта ва барои сайёҳон макони амну бехатар аст. табиати зебо ва маконҳои таърихию фарҳангии кишвари шумо воқеан ҷои дӯстдоштании сайёҳон мебошад. мо мехоҳем дар соҳаи сайёҳӣ ҳамкориҳои густурдаро ба роҳ монем. ин гурӯҳ бо муаррифии имкониятҳо барои ҷаҳонгардон хати сайри нави сайёҳиро дар масири покистон, афғонистон, ӯзбекистон, тоҷикистон бозкушоӣ хоҳанд кард. маротибаи дуюм аст ки ба тоҷикистон ташриф меорам. тоҷикистон дар минтақа аз ҷумлаи кишварҳоест ки табиати зебою нотакрор ва мардуми меҳмоннавоз дорад. мо ба он хотир тариқи мототсикл ба сафар баромадем ки зебогиҳоро тамошо кунем, бо расму оин ва анъанаҳои мардум аз наздик шинос шавем. дар гурӯҳи мо сайёҳон ва блогерони машҳур ҳузур доранд ва ин ҳама зебогиҳоро баъди бозгашт ба мардуми покистон тарғиб мекунанд. Тоҷикистон хеле зебост. дар идомаи сафар блогерон ва гурӯҳи сайёҳон аз ҷумҳурии исломии покистон бо мавзеъҳои таърихию фарҳангии вилояти Суғд шинос шуданд, хусусан бо шиносоӣ аз санъати миллии меъмории тоҷик ба монанди кандакорӣ, наққошӣ, кундалкорӣ, гаҷкорӣ, коркарди бадеии чӯбу санг, пошинкорӣ, буриш ва ғайра ки дар иншооти қалъаи таърихии Хуҷанд ба таври васеъ истифода гардидааст, ба ҳунари волои ҳунармандону устуҳои чирадасти Тоҷикистон баҳои баланд доданд. ҳамзамон дар ҳудуди қалъаи Хуҷанд меҳмонон аз хонаву ҳавлиҳои қадима ва растаҳои ҳунармандӣ дидан намуданд. ёдовар мешавем ки қалъаи Хуҷанд дар даҳгонаи беҳтарин мавзеъҳои сайёҳии Тоҷикистон қарор дорад. барои блогерон ва сайёҳони покистонӣ дидани қасри муҳташами арбоб ки дар таърихи навини тоҷикистони соҳибистиқлол мақоми хос дорад басо ҷолиб буд. дар бораи толори асосӣ ва осорхонаи таърихии ин қасри муҳташам барои меҳмонон маълумоти муфассал манзур гардид. дар давоми 2 рӯзе ки мо дар вилояти Суғди Тоҷикистон қарор дорем, бо тамошои маконҳои таърихию фарҳангӣ сафари мо хотирмон гардид. аз самими дил ба мардуми меҳмоннавози Тоҷикистон ва масъулони сохторҳои дахлдор ки ба мо мусоидат карданд миннатдории бепоён баён менамоем. бо ҳамин 16 август сафари сайёҳон ва блогерони машҳури ҷумҳурии исломии покистон дар вилояти Суғд ба анҷом расид. сафари ин ҳайат то 21 августи соли равон дар дигар минтақаҳои Тоҷикистон идома меёбад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. бо мақсади баландбардоштани маҳорати касбии ҳайати шахсӣ дар доираи ҳамкориву ҳамоҳангии сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар пайваста машқу тамринҳои низомӣ доир карда мешавад. маҷмӯи машқҳои муштараки ҳарбӣ ки тибқи нақшаи чорабиниҳои асосии тайёрии амалиёти стратегии қувваҳои мусаллаҳ ва сохторҳои мудофиаи ҳудудии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2025 аз 13 то 15 август бо ҷалби ҷузъу томҳои сохторҳои қудратӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷараён дошт, ҷамъбаст ва натиҷагирӣ карда шуд. гузориши муфассал дар ин хусус.
بحر نظارت بهاگذاری به مهارت و ملکه کسبی و جنگی، هیئت شخصی اشتراکچیان مشق‌های بتالیونی تاکتیکی، جزء تام ساختارهای قدرتی و جنبست و نتیجه گیری، مرحله‌های عملی و تاکتیکی رزمایش‌های مذکور، راهبریت وزارت مدافعه مملکت و رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان به تمرینگاه کوهی جیلاندی آمدند. پس از گزارش راهبر مشق‌های بتالیونی تاکتیکی از روی تمثیله یا خودمکت در نقطه فرماندهی مشاهدوی رزمایش‌های مذکور آغاز گردید. از روی موضوع و مطلب برگزار نمودن عنصر یکم عملیات ضد تروریستی، مشق‌های مشترک حربی نوبتی با عمل پیشبرد خدمت پیشقربول سرحدی، روبروشوی و مقاومت آنها با دشمنان احتمالی و بهر بی‌ضرر نمودن افراد غیرقانونی مسلح با کمک مرزبانان پیشقربول سرحدی، سفربر گردیدن جزء تام قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی در گرنیزان بدخشان آغاز گردید. در ادامه رزمایش‌های مشترک، عنصر دوم عملیات ضد تروریستی از روی مطلب بردن رزمدکه هوایی و زمینی و گذرانیدن عملیات مخصوص ضد تروریستی عاید به آزاد و تازه نمودن محل اهالی نشین از گروه‌های غیرقانونی سلاح به دست دایر گردید. در این مرحله مشق‌ها از جانب دسته تعینات مخصوص میلیسیای وزارت کارهای داخلی، واحد تعینات مخصوص ضد تروریستی، الفای کمیته دولتی امنیت ملی، گروه تعینات مخصوص قشون‌های داخلی، وزارت کارهای داخلی و گروه نجات دهندگان کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت مختار کوهستان بدخشان عمل‌های زیرین از جمله بردن رزمدک در محل اهالی نشین، نابودسازی دستگاه‌های پرواز کننده بسرنشین، محاصره، نابودسازی دشمن در محل اهالی نشین بوده، آزاد نمودن گروگانان و اینچنین خاموش نمودن سوختار، تحلیه زخم برداشتگان از محل اهالی نشین با مهارت و مسئولیت بلند اجرا کرده شد. هیئت شخصی جزء تام ذکر گردیده ساختارهای قدرتی در ولایت مختار کوهستان بدخشان وابسته به عهدهداری‌های کسبی خویش عمل دستگیر و بی‌ضررگردانی دشمنان شرطی و آزاد نمودن گروگانان را با یک مهارت مخصوص اجرا نمودند. عمل دسته مخصوص زود عمل نجات‌دهی، ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت مختار کوهستان بدخشان در سمت برطرف سازی عاقبت‌های عملیات‌های جنگی، اینچنین تحلیه زخم برداشتگان و مجروحان از حساب اهالی آسایشته در محل اهالی نشین موفقانه راه اندازی کرده شد. در رفت مشق‌ها واسطه‌های ارتلری قسم و واحدهای حربی وزارت مدافع در گرنیزان بدخشان جهت پیشگیری حرکت گروه غیرقانونی سلاح بدستان عملیات را با استفاده از واسطه‌های ارتلری پیش بردند. ارتلری آمیخته به طور متمرکز به هدف‌های نهایی دشمن ضربه‌های آتشی روانه نمود. هیئت اکیپاژ ماشین‌های مخصوص جنگی ضمن جریان مشق‌های مشترک بتالیونی تاکتیکی در این مشق‌گاه کوهی وظیفه‌های خود را در سمت نابودسازی واسطه‌های رزمدکوی با استفاده از دستگاه‌های مدافع ضد هوایی و عمل نابود ساختن گروه‌های پیشگرد دشمن احتمالی را موفقانه اجرا کردند. مرحله اساسی مشق‌های نوبتی باشد با جلب قسم و واحدهای حربی قشون‌های زودعمل، قواهای حربی هوایی و مدافع ضد هوایی و قشون‌های خشکگرد قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان در گرنیزان بدخشان از روی مطلب بردن رزمدکه هوایی، آشکار نمودن سمت‌های هجومی دشمن، نابودسازی واسطه‌های رزمدکوی، از کار برآوردن سیستم اداره‌کنی دشمن، شکست آتشی دشمن با واسطه آتش ارتلری، با جنگ درآوردن جزء تام اساسی برای نابودسازی دشمن هجوم کننده، برآوردن زخم برداشتگان از میدان جنگ، اینچنین نابودسازی گروه‌های پرزور کننده دشمن با ضربه‌های آویاسیونی، زده گردانیدن هجوم دشمن رخنه‌گردیده با واسطه فرود آوردن دسنت تاکتیکی هوایی، دنباله‌گیری و نابودسازی دشمن پراکنده شده احتمالی راه اندازی کرده شد. در رزمایش‌های مشترک نوبتی که وابسته به مطلب مرحله‌های گوناگون را در بر می‌گرفت، قشون‌های متحده وزارت مدافع در هیئت قسم‌های حربی نوع‌های قشون قواهای مسلح مملکت در گرنیزان بدخشان در یک جایگی عمل نموده با واسطه تکنیک‌های وزنین جنگی، ماشین‌های مخصوص حربی و دیگر سلاح و مهمات نظامی عملیات وسیع و دامنه‌دار و از همه لحاظ گسترده شده نظامی را دایر نمودند. ضمن مشق‌ها چرخبال‌های می-8 قواهای حربی هوایی و مدافع ضد هوایی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان برای نابود و تارومار ساختن قوا و واسطه‌ها و گروه‌های یاری رسان دشمن پروازهای جنگی انجام دادند.
پس از روانه نمودن آتش اویاسیونی به سوی هدفهای نهایی دشمن شرطی موافق قرار قبول نموده راهبر عملیات مشترک و با مقصد مستحکم نمودن راه گریز تروریستان هنگام عقب نشینی، اینچنین برای پررو نیست و نابود کردن گروه‌های غیرقانونی مسلح توسط چرخبال جنگی می-8 از عقبگاه دشمن یک وزواد دسنت فضای تکتیکی قسم حربی 01 123 قشون‌های زود عمل قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان فرود آورده شد. همین طور در رفت مشق‌ها همکاری و همگرایی بین جزء تام‌های گروه‌های قشون‌های متحده سمت عملیاتی بدخشان در سطح لازمه تشکیل گردیده، اجرایش سری وقتی وظیفه‌های واگذار گردیده با پررگی و با صفت تامین کرده شد. همین طور برای نائل گردیدن به نتیجه‌های نظررس در اجرای وظیفه‌های خدمتی و جنگی و اشتراک فعالانه در مشق‌های مشترک حربی یک قطار افسران و سربازان اشتراکچی مشق‌ها با سپاسنامه و افتخارنامه‌ها و مدال‌های جشنی سرفراز گردانیده شدند. در فرجام جمع آمد به مناسبت انجام با موفقانه مجموعه مشق‌های مشترک عملیاتی استراتژی ضد تروریستی با جلب قشون‌های گارنیزون بدخشان و منطقه مدافع حدودی، اشتراکچیان این آزمایش حربی با قدم‌های صفی و روحیه جشنی با استقبال روز استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در این میدان رمزی گذشت نظامی دایر نمودند. با نزدیک شدن آغاز سال نوی تحصیل در تمام شهر و ناحیه‌های مملکت آمادگی‌ها تقویت می‌یابد. در این سمت در شهر دوشنبه بخصوص در ناحیه سینا تدبیرهای ضروری عملی می‌گردد. ابراهیم نظرالله‌زاده گزارش می‌دهد. با نزدیک شدن آغاز سال نوی تحصیل 2025-2026 در ناحیه سینای شهر دوشنبه کارهای آمادگی به مرحله نهایی رسیدند. مسئولان ساحه معارف تمام قوا و امکانیت‌ها را به کار بردند تا محیط آموزشی برای خوانندگان آماده و موافق باشد. در حدود ناحیه 85 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی فعالیت دارد که اکثر آنها به تعمیر و تجدید فرا گرفته شدند. طبق اطلاع مسئولین شعبه معارف ناحیه تا امروز زیاده از 95% کارها از قبیل رنگوبار صنفخانه‌ها، تعمیر مبل مکتبی، نصب تجهیزات نو و تازه‌کنی حوله و گرد و اطراف مؤسسه‌ها به انجام رسانیده شدند. مورد ذکر است که ساحه معارف در محور سیاست اجتماعی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان قرار داشته همساله مبلغ‌گذاری بودجوی آن افزایش می‌یابد. تنها در سال 2025 زیاده از 23% بودجه دولت به ساحه معارف روانه شده است که این نشان دهنده سیاست عاقلانه و آینده‌سازی دولت در سمت تربیت کادرهای بلند اختصاص و رشد نیروی انسانی میباشد. همزمان دقت جدی به تامین نمودن خوانندگان با کتاب‌های درسی، لوازمات مکتبی و لباس یگانه مکتبی داده شده است. در برابر آمادگی انفراساختاری، مسئله بلند برداشتن سطح آموزگاری نیز مد نظر است. پیش از آغاز شدن سال تحصیل، آموزگاران در کورس‌های تکمیل اختصاص اشتراک ورزیده با اصول‌های نوی تعلیم و متدهای زمانوی پداگوژی شناس شدند. با اطلاع مسئولین، سال نوی تحصیل در تمام مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه سینا روز 1 سپتامبر طبق نظامنامه آغاز می‌گردد. تجربه سال‌های پیشین نشان می‌دهد که این روز نه تنها آغاز سال نوی خوانش، بلکه یک رویداد فرهنگی و معرفتی برای کودکان و نورسان میباشد. با اطمینان میتوان گفت که سال تحصیل نو این امکان تازه برای رشد ذهنی، معرفت و افزایش دانش است. آمادگی‌ها در سطح ضروری به راه مانده شده. انتظار می‌رود که سال تحصیلی 2025-2026 برای هزاران خوانندگان در سراسر کشور با روحیه بلند آغاز گردد. ابراهیم نظرالله‌زاده، خال محمد دولتов، مقصد اخبار. имрӯз зеҳни сунъӣ на фақат дар соҳаи истеҳсолот истифода мешаванд, балки дар оянда дар бахшҳои дигар аз ҷумла хизматрасонӣ ки зарфиятҳои зеҳниро талаб менамояд истифода хоҳанд гашт. дар IT парки шаҳри Душанбе форуми доир ба зеҳни сунъӣ ва татбиқи амалии он дар тиҷорат баргузор гардид.
ҳузури 400 нафар иштирокчӣ ва 10 коршинос дар форми нахустин вобаста ба зеҳни сунъӣ ва татбиқи он дар тиҷорат ва ҳаёти рӯзмарра дар IT парки шаҳри Душанбе бозгӯи он аст ки имрӯз зеҳни сунъӣ як маҳсули тафаккури инсон мебошад, қобилияти беназирро дора аст. мақсади асосии чорабинӣ ташаккули фарҳанги рақамӣ ва боло бурдани саводнокии технологияи аҳолӣ маънидод гардид. зеҳни сунъӣ дар як вақт қобилияти таҳлил намудани триллионҳо иттилоотро доро буда, дар як сония метавонад баъд аз таҳлил ин миқдори иттилоот ба хулосаи ниҳоӣ омада қарор қабул намояд ва ҳадафмандона амал намояд. ин форм минбар ва пойгоҳи омӯзиши озод фароҳам оварда, мутахассисон, соҳибкорон, ширкатҳои соҳавӣ ва иштирокчиён тавонистанд доир ба самтҳои мухталиф мубодила кунанд, омӯзанд ва донишҳои назариявиро дар амалия татбиқ намоянд. ин нахустин форуми бузурги Тоҷикистон аст, ки ба зеҳни сунъӣ ва татбиқи амалӣ он дар тиҷорат ва ҳаёти ҳаррӯза бахшида шудааст. Форум то 400 иштирокчӣ ва беш аз 10 коршиносои соҳаи гуногунро муттаҳид намуд. рушди малакаҳо дар соҳаи зеҳни сунъӣ яке аз фаъолиятҳои сиёсати давлатӣ дар тадбири рақамист. мақсади асосии форум ташаккули фарҳангии рақамӣ ва боло бурдани саводнокии технологияи аҳолӣ мебошад. иштирокчиён ва коршиносон масъалаҳои марбут ба табдили маълумотҳоро тариқи рақамӣ, автоматикунонии равандҳои тиҷорат, истифодаи технологияи рақамӣ дар хизматрасонии муштариён ва маркетинг, инчунин имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаи зеҳни сунъиро баррасӣ намуданд. чорабинӣ дар доираи солҳои 2025-2030 чун солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия доир гардида ҳадафи он густариши равандҳои инноватсионӣ, рақамисозии иқтисоди миллӣ ва рушди зеҳни сунъӣ арзёбӣ гардид. риояи қонуни танзим эҳтиром ба фарҳанг, қонуният ва иқтисоди хонавода аст. аммо ҳастанд нафароне ки қонуни мазкурро вайрон намуда ба зоҳирпарастӣ ва исрофкорӣ даст мезананд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар тоҷикистон зиёда аз 17 сол мешавад ки қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзим ва ҷашну маросимҳо амал мекунад. қонуне ки ба манфиати мардум равона шуда, бо мақсади сабук гардонидани бори иҷтимоию иқтисодии шаҳрвандон қабул шудааст. бо вуҷуди татбиқи ин санади муҳим, дар баъзе минтақаҳо ҳолатҳои риоя накардани он ба мушоҳида мерасад. барпо кардани тӯю маъракаҳои зиёда аз ҳад, бо даъвати беш аз миқдори муайяншудаи меҳмонон, таомҳои зиёдатӣ ва намоиши зоҳирпарастӣ на танҳо қонуншиканӣ, балки сабаби мушкилоти молии оилаҳо мегардад. қонуни танзим барои ҳимояи манфиатҳои иқтисодии мардум ва аз байн бурдани зоҳирпарастии беасос нигаронида шудааст. он бояд на ҳамчун маҳдудият, балки ҳамчун имконият пазируфта шавад. тибқи иттилои масъулини кумитаи дин ва танзими ҷашну маросимҳо, дар шашмоҳаи аввали соли 2025 дар саросари кишвар зиёда аз 630 ҳолати вайрон кардани қонун ба қайд гирифта шудааст, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 255 ҳолат кам мебошад. маблағи умумии ҷаримаҳои муқаррар гардида 5 миллиону 155 996 сомониро ташкил медиҳад, ки аз ин миқдор 2 миллиону 691 436 сомонӣ рӯёнида шудааст. қонуни танзими ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон маҳз барои он қабул шудааст, ки маъракаҳо ба воситаи зиндагии халқ табдил наёбанд. ин қонун бо нияти беҳбудии мардум, сарфа кардани маблағ ва оромии равонии оилаҳо роҳандозӣ шудааст. имрӯз аксарияти шаҳрвандон ба моҳияти қонун сарфаҳм рафтаанд ва маъракаҳоро бо риояи талаботи он баргузор мекунанд. тӯи хурсандибахш ҳатман маънои зиёфатҳои серхароҷотро надорад. риояи қонуни танзим эҳтиром ба фарҳанг, қонуният ва иқтисоди хонавода аст. мақомоти давлатӣ дар ҳамкорӣ бо ҷомеа барои пешгирии зоҳирпарастӣ ва исрофкорӣ талош доранд. танҳо бо эҳсоси масъулият метавонем ҷомеаи солим ва сарфаҷӯро бунёд намоем. иброҳим назвозода, мақсади мақсад, барои барномаи ахбор. таъмини талаботи оила бо маводи ғизоӣ, захираи маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ барои давраи тирамоҳу зимистон ва фаровонии бозор бо истифода аз қитъаҳои назди ҳавлигӣ имконпазир буда, ин раванд барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат мусоидат мекунад. гузориши исмоил соҳибназариён аз ноҳияи Ёвон дар ҳамин хусус омода гардидааст. кишоварзӣ ҳамчун соҳаи асосии иқтисодиёти деҳот на танҳо манбаи истеҳсоли маҳсулоти озуқаворӣ, балки омили муҳимтарини беҳбуди сатҳи зиндагии сокинон маҳсуб меёбад.
тавре сокинону хоҷагидорони ҷамоати деҳоти ситораи сурхи ноҳияи ёвон иброз менамоянд, истифодаи самарабахши ҳар қитъа замин имконият фароҳам меоварад ки ҳосили фаровони зироатҳо ва меваву сабзавот ба даст оварда шавад. парвариши зироати гуногун дар заминҳои наздиҳавлигӣ пеш аз ҳама талаботи оилаҳоро қонеъ месозад. ҳар як хоҷагии деҳқонӣ метавонад бо ин роҳ барои аҳли хонадон сабзавот, мева ва дигар маҳсулоти тару тоза истеҳсол намояд. ғайр аз ин бо роҳандозии захираи маводи ғизоӣ барои фаслҳои тирамоҳу зимистон амнияти озуқавории хонадон устувор мегардад. ба гуфтаи сокинон яке аз омилҳои асосии рушди соҳа истифодаи таҷрибаҳои пешқадам ва роҳҳои муосири кишоварзист. бо татбиқи усулҳои нав аз қабили истифодаи тухмиҳои серҳосил, обёрии қатрагӣ, коркарди замин бо техникаи ҳозиразамон ва риояи қоидаҳои агротехникӣ имкон медиҳад ки фаровонҳосилӣ афзоиш ва хароҷот коҳиш ёфта самаранокии истеҳсолот зиёд гардад. тавре мутахассисон иброз менамоянд, имрӯз кишоварзони мамлакат бояд аз имконияти мавҷуда мақсаднок истифода баранд, то ин ки ҳам талаботи оилаи худро қонеъ созанд ва ҳам бо пешниҳоди маҳсулоти босифат ба бозор дар фаровонӣ саҳмгузор бошанд. маҳз ҳамин гуна муносибати дурандешона ва меҳнати пурмаҳсул метавонад зиндагии мардумро дар деҳот боз ҳам ободтару ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонад. зеро дар замони муосир рушди устувори деҳот пеш аз ҳама ба истифодаи самарабахши замин вобаста аст. аз ин рӯ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат кишоварзон бо меҳнати пайваста талош доранд ки то ҳар қитъа замини наздиҳавлигӣ ва заминҳои васеъро ба манфиати худ ва ҷомеа истифода баранд. таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи занбурпарварӣ хеле зиёд буда, роҳбарияти давлат таъкид менамоянд ки ҳар як оила бояд дар назди ҳавлии худ на камтар аз 2 оилаи занбур нигоҳ дорад. зеро занбурпарварӣ на танҳо манбаи иловаи даромад, балки роҳи самараноки истифодаи имкониятҳои табиӣ мебошад. ба гуфтаи онҳо, истифодаи оқилонаи ҳар қитъа замин, гирифтани 2-3 ҳосил дар як мавсим ва рушди бахшҳои иловагӣ аз қабили занбурпарварӣ ба манфиати иқтисоди деҳот аст. ва маҳз тавассути чунин тадбирҳои натиҷабахш дар самти кишоварзӣ метавон ба рушди устувори иқтисоди деҳот ва таъмини амнияти озуқаворӣ ноил гардид. ин таҷриба нишон медиҳад ки ҳамзамон парвариши зироати сердаромад ва нигоҳубини занбури асал на танҳо барои хонаводаҳо, балки барои тамоми ҷомеа манфиати назаррас дорад. бо мақсади пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ дар шаҳри ҳисор таҳти унвони муқовимат ба коррупсия, кафили рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ конференсия илми-амалӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри ҳисор таҳти унвони муқовимат ба коррупсия, кафили рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ конференси илми-амалӣ баргузор гардид. конференс бо ибтикори шуъбаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои водии Ҳисор дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳрҳои Ҳисор, Турсунзода ва ноҳияи шаҳри Нав доир карда шуд. дар кори конференс намояндагони мақомотҳои иҷроия, кормандони соҳаи тандурустии шаҳру ноҳияҳои болозикр иштирок намуданд. зимни баромадҳо қайд карда шуд ки муқовимати ҳамаҷониба бо зуҳуроти коррупсионӣ дар соҳаи тиб на танҳо шаффофият ва эътимоди мардумро афзоиш медиҳад, балки кафолати беҳбудии хизматрасонии тиббӣ ва рушди босифати ин соҳаи муҳими иҷтимоӣ мебошад. ҳамзамон аз якчанд ҳолати коррупсионӣ рухдода дар соҳаи тандурустии ин шаҳру ноҳияҳо мисолҳо оварда омилҳои дар ин самт ба қонуншиканиҳо мусоидаткунанда ва роҳҳои пешгирӣ аз амалҳои коррупсионӣ ба таври мушаххас шарҳу эзоҳ дода шуд. дар идома масъулини соҳаи тандурустии шаҳрҳои Ҳисор, Турсунзода ва ноҳияи шаҳри Нав дар мавзӯъҳои пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ, омили рушди соҳа дар муассисаҳои тандурустӣ, муқовимат ба коррупсия, амали дастҷамъона, пешгирии омилҳои коррупсионӣ, асоси солимии ҷомеа ва коррупсия, зуҳуроти номатлуби ҷомеа маъруза намуданд. ҳадаф аз баргузории конференс баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионии кормандони соҳаи тандурустӣ, фароҳам овардани фазои тоқатнопазирӣ ба коррупсия, бартараф намудани сабабу омилҳои рух додани ҳолатҳои коррупсионӣ ва дар маҷмӯъ паст намудани шиддати коррупсия мебошад.
дар қисми амалии конфронс наворҳои таблиғотӣ пешгирикунанда вобаста ба порадиҳию порагирӣ ва дигар кирдорҳои коррупсионӣ нақши аҳли ҷомеа хоса кормандони соҳаи тандурустӣ дар ин раванд тавассути монитор намоиш дода шуданд. бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб дар шаҳру ноҳияҳои кишвар чорабиниҳои гуногуни тантанавӣ ва оммавии идона баргузор гардид. ҳамкоронамон дар ин хусус гузориш медиҳанд. бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб дар муассисаи давлатӣ маҷмӯаи тандурустии Истиқлол чорабинии бо шукӯҳи дона баргузор гардид. ҳамчунин дар тамоми муассисаҳои тиббии ҷумҳурӣ бахшида ба иди касбии табибон ҷамъомаду вохӯриҳо гузаронида шуда мутахассисони соҳа бо мукофоту ифтихорномаҳо сарфароз гардонида мешаванд. барои эҳтиром ба хотира ине ки Абуалӣ ибн Сино низ дар мамлакат якчанд иқдомҳо амалӣ карда шуданд. Абуалӣ ибн Сино 18 августи соли 1980 дар оилаи тоҷик ба дунё омада дар ҷаҳон олим ва адиби пурмаҳсултарин эътироф гаштааст. пажӯҳишгароне ки ба омӯзиши ҳаёту фаъолияти ин нобиғаи соҳаи тиб машғуланд бар он назар ҳастанд ки Абуалӣ ибн Сино беш аз 450 рисолаи илмӣ таълиф намудааст. аз ин теъдод то замони мо танҳо 274 рисолаи илмӣ маҳфуз мондааст. ин рисолаҳо тамоми соҳаҳои илмро фаро гирифта хусусан 150 рисола дар илми фалсафа ва беш аз 40 тои он ба илми тиб мансуб мебошад. маъруфтарин асарҳои китобҳои Ал-Шифо ва Ал-Қонун фи тиб мебошанд ки аз бузургтарин донишномаҳои илмӣ ва фалсафии ҷаҳон буда дар донишгоҳҳои Аврупо то асри 19 истифода бурда шуданд. Абуалӣ ибн Сино дар рушди илми тиби ҷаҳонӣ саҳми ниҳоят арзишманд гузоштааст. аз ин ҷост ки ӯро дар олам ҳамчун пешоҳанги тибу фармакологияи клиникӣ ба номи Авитсена мешиносанд. имрӯз яке аз бузургтарин муассисаҳои олии мамлакат донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино гузошта шудааст. ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино ҷоизаи олии ҷумҳуриявӣ дар соҳаи илму техника аз 1 марти соли 1967 муқаррар карда шудааст. инчунин акси ин фарзанди фарзонаи миллат дар пули миллии мамлакат инъикос ёфта имрӯз ба номи ӯ дар ҷумҳурии Тоҷикистон кӯчаву хиёбонҳо гузошта шудаанд. пайкараву нимпайкараҳои Абуалӣ ибн Сино дар гӯшаҳои гуногуни мамлакат хомад афрохтанд. шуруъ аз соли 1994 18 август рӯзи таваллуди Абуалӣ ибн Сино иди касбии табибон рӯзи кормандони тандурустии Тоҷикистон муқаррар шудааст. дар охири ҷамъомади идона ба фаъолон ва собиқадорони соҳаи тиб ифтихорнома ва тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуд. сипас барри болидарӯҳии иштирокчиён чорабинии фарҳангии фароғатӣ ташкил гардид. иштирокчиёни қисмати фарҳангии чорабинӣ бо санъати волои хеш таби иштирокдоронро болида намуданд. дар ноҳияи Ховалин бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб чорабинии идона баргузор гардид. ин ҷамъомади идона бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, шуъбаи тандурустӣ, табибону ҳамшираҳои шафқат ва собиқадорони касб доир шуд. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид ки фаъолияти шабонарӯзии табибон ба хусус дар шароити муосири ҷомеа арзиши хеле баланд дошта муҳаббат ва эҳтироми мардумро ба даст овардааст. таъкид карда шуд ки дастгирии табибон ва беҳтарсозии шароити кори онҳо яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар ба ҳисоб меравад. бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо соҳаи тиб дар сатҳи ноҳия рушд меёбад ва марказҳои саломатии наву замонавӣ сохтаву мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. дар баробари арҷгузорӣ ба заҳмати кормандони соҳаи тиб мақомоти ноҳия инчунин доир ба пешравиҳо дар самти беҳтарсозии инфрасохтори тиббӣ маълумот доданд. зикр гардид ки бо дастгириҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурӣ бахши тандурустии ноҳия дар солҳои охир бо бунгоҳҳои нави тиббӣ таҷҳизоти замонавӣ ва мутахассисони ҷавон таъмин гардида сатҳу сифати хизматрасониҳо ба аҳолӣ беҳтар шуда истодааст. иштирокчиён иброз доштанд ки чунин иқдомҳои арҷгузорӣ ба заҳмати табибон рӯҳбаландкунанда буда ва онҳоро ба хизмати боз ҳам содиқонаву самаранок рӯҳия мебахшад. дарафти чорабинӣ ба собиқадорони соҳаи тиб ки солҳо дар ин роҳ содиқона хизмат карданд сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. барномаи фарҳангии хотирмон бо иштироки санъаткорони маҳаллӣ ва гурӯҳҳои эҷодӣ рӯҳу болидагии ҳозиринро таъмин намуд. дар ноҳияи Фархор бо мақсади таҷлил аз рӯзи кормандони соҳаи тиб ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид ки дар он роҳбарияти ноҳия, собиқадорони соҳаи тиб, кормандони беморхонаи марказӣ, муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, масъулони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ, ташаккули тарзи ҳаёти солим ва дигар ниҳодҳои ба ин соҳа алоқаманд иштирок намуданд.
бо ифтихормандӣ баромадкунандагон иброз доштанд ки таҷлили рӯзи касбии кормандони соҳаи тиб бо мавлуди олими машҳури тоҷик алломаи машриқзамин абуалӣ ибни сино ки осори гаронбаҳояш ҳамчун ганҷинаи бебаҳои илм барои пешрафти соҳаи тандурустии тамоми олам хизмат мекунад алоқамандӣ дорад. дар ин асно нотиқон ҳамзамон аз саҳми донишмандоне чун абуалӣ ибни сино абубакр закариёи розӣ ҳарф заданд ки осори онҳо то ба имрӯз аҳамияти худро гум накарда барои башарият ҳамчун раҳнамо хизмат менамояд. бо шукргузорӣ аз фазои амну суботи кишвар инчунин таъкид гардид ки таҳти сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи фархор чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба ҳифзи сиҳатии омма ҳамчун соҳаи афзалиятнок мароқи хос зоҳир гардида ҷиҳати ҳифзи саломатӣ ва нигоҳдории тандурустии аҳолӣ, пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои гуногуни сироятӣ, беҳдошти фаъолияти беморхона ва марказу бунгоҳҳои саломатӣ, инчунин муассисаҳои дигари тиббӣ чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. саҳми кормандони соҳаи тиб дар ноҳияи фархор ҷиҳати беҳтар намудани саломатии мардум, баландбардоштани сифати хизматрасонии тиббӣ низ бориз арзёбӣ шуда, илова гардид ки табибони соҳиб эҷоз бо дониши мукаммал ва сухани нек ба беморон саломатӣ ва умри дубора мебахшанд. аз ин рӯ изҳори боварӣ карда шуд ки табибони мо ворисони арзандаи гузаштагон гардида осору истеъдоди онҳо дар дохил ва хориҷи кишвар эътироф мешаванд. фаъолияти рӯзмарраву чашмраси табибони ҳозиқи ноҳияи фархор пайваста дар мадди назар қарор дошта онҳо дар остонаи иду ҷашнвораҳо қадрдонӣ карда мешаванд. ҳамин тавр ба як зумра фаъолони соҳаи тандурустӣ ва шахсоне ки бо кору пайкори худ дар рушду пешрафти бемайлони соҳа саҳми бориз гузоштанд сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. боиси хурсандист ки имрӯз дар қасри фарҳанги шаҳри исаравшан ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи тиб чорабинии хотирмон доир гардид. дар маросими мазкур роҳбарияти шаҳри исаравшан собиқадорон ва кормандони кунунии соҳаи тибро ба муносибати ҷашни фархундаашон табрику шодбош гуфта изҳор намуд ки ба номи абуалӣ ибни сино пайванд ёфтани тибби ҷаҳонӣ беҳикмат нест, зеро аллома ибни сино ҳамчун асосгузори илми тибби ҷаҳонӣ, олим, ҳакими фарзона ва мутафаккири нуқтасанҷ китоби беназири алқонунро ба унвони роҳнамои ворисони хеш ба мерос гузошт. қайд гардид ки солҳои собистиқлолӣ соҳаи тандурустӣ ба самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҷумҳурии тоҷикистон мубаддал гардида бо дастгириву роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба пешравиҳои бузурги соҳавӣ ноил гардид. мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри исаравшан ва кормандони беморхонаи марказии шаҳрӣ бо ниҳодҳои зертовбаи худ ҷиҳати амалӣ сохтани дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат ва барномаҳои соҳавӣ ҷаҳду талош варзида ҷиҳати пешбурди соҳа, дастрасии аҳолӣ ба хизматрасониҳои тиббӣ ва таъмин намудани онҳо бо технологияҳои навтарини ташхису табобат фаъолияти ибратбахшро бо маром идома дода истоданд. зимни чорабинии мазкур масъулини мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри исаравшан аз фаъолияти пурсамар ва заҳмати шабонарӯзии кормандони соҳаи тиб ёдовар гардида саҳми табибону кормандони миёнаи тибро дар солиму бардам нигоҳ доштани аҳолии мамлакат назаррас арзёбӣ намуданд. дар фарҷоми ҳамоиши хотирмон як қатор собиқадорон ва кормандони хизматнишондодаи тибби шаҳри исаравшан бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бо нишони сарисинагии аълочии соҳаи тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд. инчунин баҳри болидахотирӣ ва хурсандии аҳли толор барномаи рангини консертӣ омода ва пешкаши ичрокдорон гардид. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. хайр, саломат бошед.